дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бахшида ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ дар мавзӯи Конститутсия бахтномаи миллат бо иштироки роҳбарияти Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон, кормандон ва санъаткорони шинохтаи тоҷик, донишҷону устодони донишгоҳи мазкур баргузор гардид. бо садо додани суруди миллӣ масъулини Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон чорабинии тантанавиро ифтитоҳ карда қайд намуданд, ки Конститутсия шаҳодатномаи ҳар як халқи соҳиби истиқлол ва гувоҳномаи давлати озоду мустақил, ҳамзамон санади танзимкунандаву муайянсозандаи низоми давлатдорӣ ва муҳимтар аз ҳама кафолати ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандон мебошад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёд ва рушди давлати навини тоҷикон нақши сарнавиштсоз дорад. бахтнома номаи бахт аст аз даври каён, бахтнома номаи бахт аст баҳри тоҷикон. воқеан сарзамини биҳиштосо, диёри зебоманзару нотакрор, Тоҷикистони соҳиби ихтиёри мо имрӯз ҷашн дорад. ҷашни саиду фархунда, ҷашни мубораку хуҷаста, рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар давраи барои миллати тоҷик ҳассос ва сарнавиштсоз таҳия ва қабул гардид, имрӯз яке аз беҳтарин конститутсияҳои дунё эътироф ва қабул гардидааст. дар идомаи чорабинии болозикр гардида, устодону донишҷӯён дар мавзӯи Конститутсия баромад намуда, доир ба таърих, моҳият ва нақши Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳкими давлати ҳуқуқбунёд ва таъмини зиндагии шоистаи халқи Тоҷикистон суханронӣ намуданд. Конститутсия ҳамчун дастоварди муҳими ҳуқуқии халқи тоҷик дар низоми дастовардҳои ҳуқуқиву сиёсии миллати тоҷик беназир аст, чунки ҳамчун қонуни асосии кишвар дар саргаҳи қонунэҷодкунӣ меистад ва тамоми қонунҳо дар асоси Конститутсия эҷод ва қабул карда мешаванд. мавриди зикр аст, ки ин гуфтаҳо бо он асоснок карда мешавад, ки дар моддаи 10 Конститутсия қайд карда мешавад, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунад. қонун ва дигар санадҳои ҳуқуқие, ки хилофи Конститутсиянд, эътибор надошта бекор карда мешаванд. ин хислати аз он гоҳӣ медиҳад, ки Конститутсия дар низоми қонунгузории кишвар дар мавқеи аввал вобаста ба мавқеи ҳуқуқиаш мебошад. хислати дигари Конститутсия дар он аст, ки ҳарчанд ки як санади меъёри ҳуқуқӣ ҳам бошад, дар он тамоми муносибатҳои ҷамъиятӣ, ҳам иқтисодӣ, ҳам сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ташкилу фаъолияти мақомотҳои гуногуни давлатӣ таҳкими худро ёфтааст, ки ин аз хислати ҷобаҷогузории меъёрҳои Конститутсия ва ҳуқуқофарии халқи тоҷик гувоҳӣ медиҳад. дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби масъулин барои боз ҳам бошукӯҳ ҷашн гирифтани ин санаи муҳими давлатдорӣ барномаи фарҳангӣ фароғатӣ пешниҳоди ҳозирин гардид, ки рақсу шеъру сурудро дар бар мегирифт. иштирокдорони чорабинӣ аз ин гуна як барномаи маърифатӣ фарҳангӣ эҳсоси хушнудӣ намуда, бо чунин як давлати ободу озод ифтихор менамоянд.